видеонавора сар мекунем то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 120,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара 8 сотиқ заминай 5 дар хона об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни баня ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 120,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 12-ум микрорайон. духонага квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 45 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 280,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе райони зарафшон. духонага квартира дар 10-ум ошона қарор дорад. 50 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 16 ошонага дата лифт дорад. нархаш 343,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе тарафи гипразем. духонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 44 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. нархаш 230,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат якхонага квартира дар 7-ум ошона қарор дорад. 42 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри хуҷанд 13-ум микрорайон. якхонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 42 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 235,000 сомон. касе харидор аниқ бошад бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед
занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор духонага квартира дар сеюи мошона қарор дорад. 77 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад дар наздикии мактаб. нархаш 240 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб 6 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.